ҷасадеро ки 5500 сол мешавад то имрӯз қабр ӯро қабул накард, ё ин ки худованд инро нахост то ин ки ӯро дар қабр гузоранд ва барои ибрат ба дигарон шавад. албатта ин ҷасади кӣ ҳаст? ҷасади ҳамон фиръавни лаъине ки ба бании исроил ва ҳазрати мусо зулм оварда буд ва худро худованд эълон карда буд. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. پنج هزار و پانصد сола ҷасади фиръавн. дар байни мусалмонҳо фиръавнро ки буданашро ҳамаи мо медонем. фиръавн ҳамон маълуме ки худашро худо ҳастам гуфта эълон карда буд. ҷасади ин бадбахт дар музеи Британия истодааст. яъне инро дафн кардан мумкин нест. чаро медонед? аллоҳ дар ояти 92 сураи Юнус чунин мегӯяд: имрӯз бадани туро наҷот медиҳам, то ин ки баъд аз ту ба дигарон ибрат шавад. акнун ба тафсил. ин фиръавни бадбахт вақте зулмро оғоз карда буд, худованд бар ӯ Мусо алайҳиссаломро ҳамчун паёмбар равон кард. мусо алайҳиссалом ба назди фиръавн омада: худованд манро барои ту фиристод. зулмро бас кун ва ҳамаи ғуломонро озод бикун. фиръавни лаъин бошад гуфт: эй мусо, худо кӣ ҳаст? гуфта пурсид. мусо алайҳиссалом гуфт: худованд зоте ҳаст ки манро ва туро офаридааст. ӯ робби оламиён аст. ӯ худои ману ту мебошад. гуфта буд. фиръавни бадбахт гуфт: эй мусо, ман худо ҳастам, баъд аз ман дигар худое нест. гуфта ба кибр фурӯ рафт. худованд бар ӯ паша ва қурбоқаҳоро равон кард. шаҳар пур аз қурбоқаҳо шуд. дар ҳамин вақт фиръавни бадбахту лаънаткардашуда ба ҳазрати мусо гуфт: эй мусо, ба худоят бигӯ, бании исроилро озод мекунам, ин қурбоқаҳоро гирад. гуфт. ҳамин тавр қурбоқаҳо нест шуд. мусо алайҳиссалом боз ба назди фиръавни лаъин омад. фиръавн дар гапи худ наистод. мусо алайҳиссалом дар ними шаб бании исроилро гирифта аз шаҳр баромада рафтанд. вақте ин хабарро фиръавн шунида, бо аскарҳои худ аз паси мусо алайҳиссалом равон мешавад. мусо алайҳиссалом бо бании исроил назди дарёи Нил расида омаданд ва гузаштани дарё дигар имкон набуд. ҳамин вақт ба ҳазрати мусо худованд гуфт: эй мусо, ҳассаи дар дасти худ бударо бар об бизан. мусо алайҳиссалом ҳассаро ба об зад. дарёи Нил ба ду тақсим шуд ва мусо алайҳиссалом бании исроилро гирифта гузашт. баъд аз гузаштани инҳо фиръавн ҳам хост гузарад ва дар ними дарё омада буд ки об онҳоро ғарқ кард. дар ҳамин вақт фиръавни лаъин бо аскарҳои худ дар об ғарқ шуда рафот карданд.